ассалому алайкум бордураи азиз, салом ба ҳама мардуми сарбаланди тоҷик. Медонастам ҳар як шумо сеҳат саломат ҳастед. Ба дӯстони азиз, инак мо қарор дорем дар мошинбозори шаҳри Душанбе омадаем то навор кунем ки шумо аз нархи навои мошинҳо бохабар шавед. Дастгирӣ кардаи моро фаромӯш накунед бордуро, ҳатман лайкро бизанед. Нафарои тол мемон ҳастед, хоҳишмандам дар канал подписоса кунед. ва бордураи азиз, шумо чӣ намуд мошин лозим мешавад, ҳатман нависунед. Мо аз ҳамин даруни мошинбозор навор карда баъри шумо пешниҳод мекунем. Ана рақамҳои ватсама дар зери навор мемонам. Ягон тур мошини сирош дошта бошед, роҳи ки насиб реклама мекунем. боқи дӯстони азиз, тамошои бо фароғат ба ҳар як шумо хоҳонем. Навора нозанда то охириш тамошо кунем. марҳамат бордураи азиз, мошини навбатии мо Mercedes HK 202 кузов объёмни бордуро элеганс. соли мошин бордуро 2000 солай, утилизатсия ҳуҷҷат солона дора, моторш боша 1.8 бензини холӣ. марҳамат ҳолати пеши мошина тамошо кунем бордуро. ҳолати тараф марҳамат бордуро, диско размери 18, ҳолати балонош. марҳамат бордурои азиз, қисмати қафои мошин. мошин бордуро дар беҳтарин ҳолат қарор дорад. краскаш нав, краскаш тоза, чӣ хеле ки мақсад дар навор дида мешавад. ана ойнош, танировкашам солина, хулоса ҳамаш қоидавӣ. ҳозир салони қафоро нишонтон метавонам бордуро. мошинча клиёнка печ кардагӣ тайёрай. марҳамат ҳолати пеши мошин мегзарем, ин тараф нишонтон метавонам. марҳамат бордуро, салони пеши мошин. марҳамат салоншо тамошо кунем. мошин бордуро 348 000 километр гаштагиай, 4 дар электропакетай, коробка бошад, механика, регировка боковой багаж, кнопка қадиҳӯй мешава, магнитофон дорад. дӯстони азиз, хулоса мошинча нахадуай. марҳамат тамошо кунем. ҳолати потолокаш гап чапаш созай. дӯстони азиз, марҳамат. ҳафтод панҷ гуфти якам? чанд гуфти? нақша бордуро 85 000 сомон мегӯяд. бо гап занем, иншоалло муомиларам дорад. рақамҳои телефони яка 883 80 0003. ватсап дорад дар ин номер? ватсап ҳам дора. марҳамат, дар тамос шавед. марҳамат бордуро, любителои сечка, боз як сечкаи дигар баъри шумо лайкора мезанем. 202 кузов. дӯстони азиз, соли берӯиши мошин 1997, объём мотор 2 бордуро, сечкаи классик. ҳозир абзорш мекунем. марҳамат ҳолати пеши мошин дӯстони азиз, ҳуҷҷатош ҳамаш солона, утилизатсиярам дора дӯстон. марҳамат ҳолати балоноша тамошо кунем. марҳамат бордурои азиз, қисмати қафои мошин, қисмати қафоро тамошо кунем. марҳамат бордуро, ҳолати тарафи мошин. марҳамат, ҳозир қисмати салонша нишонтон метавонам. салони қафо, лахта салон дӯстон. марҳамат бордуро, салони пеши мошин. ду дари пеш электропакетай бордуро, регировка боковой, коробка бошад, механика, магнитофон дорад. мошин киштагия, пробегшон юқаи нишон надидисехай. мақсад қатияка занг мезанем, гам мезанем, савдо мекунем бордуро. нарша чанд мон меша? 85 000. бордурои азиз, нақша боша 68 000 сомон мегӯяд. муомилаи хубам дорад. рақами телефони яка 883 80 0003. ватсап низ дорад. марҳамат, занг занед ва ҳатман аз номи канали мо салом фиристед. марҳамат бордуро, боз як сечкаи дигар. имрӯз ҳамид фақат бигем мошини сечка ғалидасай 202 кузов, соли берӯиши мошин 1999 соли. дӯстони азиз, мошин бордуро, солона ҳуҷҷат, ҳамаш солонае, сӯзишвориш бензин, газ. марҳамат ҳолати пеши мошин, сечкаи элеганс. марҳамат ҳолати балоно. марҳамат ҳолати тараф мошин, краскаш навай. дӯстони азиз, марҳамат ҳолати қафои мошин. салон қафоро нишонтон метавонам. марҳамат бордуро, ҳолати салони мошин. салони пеши мошин. марҳамат дӯстон. коробка бошад, механика, 4 дар электропакет, регировка боковой, ана багаж, кнопка қадиҳӯй мешавад. марҳамат тамошо кунед.
лӯйтоли сечка лайкора бизанем морам дастгирӣ кинен. Стараса кадесем сечка фақат навор гирем. Дар навори имрӯзамон. Нақша бардро 78000 сомон мега. Бо муомиларам дорам. Номери телефони ака 883 80 00 03. Марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дарёфт кунед. Марҳамат бардро чиқел ки дар комментариро Toyota Fielder дархост мекардед баҳри шумо. Солаш бардро 2006 сола, мотори 1.8 дуал. Ана мошин бардро бензини холияй. Утилизатсия дора, ҳуҷҷат надора. Марҳамат ҳолати пеши мошина тамошо кунед. Марҳамат ҳолати тарафи мошин. Ҳолати дискабално бардро якла яхела. Краскаш бардро навай чиқел ки дар навор дида мешавад. Марҳамат ҳолати қафои мошин. Марҳамат ҳолати тараф. Марҳамат ҳолати салони мошина тамошо кунед. Ҷои нишастгоҳаш тамошо кунед. Дарои қафо электропакет бе дӯстони азиз. Марҳамат ҳолати салони пеши мошин дӯстони азиз. 4 дар электропакетай. Коробка бошад автомат. Монитор родной. Климат контрол. Хулас мошинча нахадвай дӯстони азиз. Регировка боковоям дорад дӯстони азиз. Нақша чанд гуфти ака? 85 به سودو 85 به سودو нақша бардро 85000 сомон мега. нархи охиронча дигари дар арзон намешавад. рақами телефон чанд ака? 93 93 502 1501. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дарёфт кунед. ватсапам дар ин номро ҳастед дӯстони азиз. марҳамат бардрои азиз, мошини навбатии мо Toyota Camry DXL японка бардро. соли бариши мошин 2010 сола. мошин утилизатсия дорад, солона ҳуҷҷат. мотор марҳамат мотор дубучоре бардро. ҳолати пеши мошин. марҳамат ҳолати тараф. ҳолати дискабалоно бардро. резина навай 4 дискабалон якла яхела. свети трил компонент. марҳамат бардро ҳолати тарафи мошин. ҳолати қафои мошин марҳамат тамошо кунед. бензини холӣ бардро. марҳамат ҳолати салонашо тамошо кунед. мошин клиёнка печ кардагӣ тайёр аст. дар рӯи пеш отпечатка дора. хулос бардро 4 дар электропакетай. ана монитор дора. монитор родной. коробка бошад автомат. сиденьё лифтай бардро. ду тарафа мултирул дора дӯстони азиз. марҳамат тамошо кунед. регировка боковоям дора дӯстон. марҳамат тамошо кунед бардро. нақша чанд та гуфтен ака? нақша бардрои 16000 сомон мега. бо муомиларам дора. рақамои телефон чанд ай? рақамои телефон чанд ай? 987 20 18 15. ватсап дора. марҳамат бардро занг занед ва маълумоти бештарро дарёфт кунед. ватсап низ дар ин номро ҳастад. мошини навбатии мо бардро Toyota Corolla 3. соли бариши мошин бардро 2012 сола. мошин бардро утилизатсия дора, солона ҳуҷҷат. марҳамат ҳолати пеши мошин. сӯзишвориш бензини холӣ аст дӯстони азиз. 4 дискабалон якла яхела. марҳамат бардро ҳолати қафои мошин. мошин краскаш тоза бардро. Corolla XL. марҳамат ҳолати салони қафои мошин. дарои қафои электропакета. марҳамат салони пеши мошин. 4 дар электропакет. коробка бошад автомат. монитор родной. климат контрол. марҳамат тамошо кунед. регировка боковой. ахира чанд гуфти ака? нақша бардрои 100000 сомон мега. бо муомила дора. муомиларам дора. рақамои телефон 918 19 20. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дарёфт кунед. мошини навбатии мо Toyota Axio. соли бариши мошин 2010 сола. мошин ҳуҷҷатош ҳамаш солона. утилизатсиярам дора. мотор боша 1.5. марҳамат бардро ҳолати пеши мошин. марҳамат ҳолати дискабално. лайкорам бизанед бардро. моро ба лайкотон дастгирӣ кунед. нафарҳои то мемонед хоҳишмандам подписатсия кунед. марҳамат
бордро ҳолати тараф чина он мошин толизӣ мешавад ҳатман дар комментария нависонед. марҳамат ҳолати салони қафои мошин нишастгоҳуша тамошо кунед. дар рӯи қафо электропакет. марҳамат салони пеши мошин дӯстони азиз 4 дар электропакет, ду тарафа мултирул, коробка бошад автомат, климат контрол, ана мониторчаи май даг дора, радной. нархиша чанд гуфти ака? нархиша боша бордро 95000 сом мега бо муомиларо ҳам дора. рақамои телефони ака бордро 918 19 19 20. марҳамат занг занед ва маълумоти бештар дарёфт кунед. дар ин номро ватсап низ дора. мошини навбати мо бордро Toyota Avalon. соли бароиши мошин 2013 ҳам соли бордро мотор боша девиними гибрид. бордро Avalon версияи лимитидаш. марҳамат бордро ҳуҷҷатош ҳамаш солона утилизатсияро ҳам дора. марҳамат ҳолати пеши мошинро тамошо кунед. номери 2220 падарка. марҳамат ҳолати дискабалонош дискабалоно ягла яхела. марҳамат ҳолати тарафро тамошо кунед. краскаш бордро 90 хелки дар навор дида мешава. марҳамат ҳолати тарафро тамошо кунед. мотор девиними гибрид дар дӯстони азиз боя такрор мекунам. салони қафоша нишон мегӯяд. марҳамат ҷои нишастгоҳашро тамошо кунед. дар рӯи қафо электропакетай марҳамат мошинчак клиёнка печ кардагай. дига чӣ тон мефура? марҳамат ҳолати салони пеши мошинро тамошо кунед. 4 дари пеш электропакетай, регулировка бакавой, ду тарафа мултирул дора дӯстони азиз. коробка бошад автомат, монитор радной, климат контрол, мошинча нахаду дар беҳтарин ҳолат қарор дора. ана задни камераро ҳам дора дӯстони азиз. марҳамат тамошо кунед. нархи чанд гуфти ака? 175? нақша бордрои азиз 175000 сом мега бо муомилаи хубам дора. рақамои телефони чанд ака? 918 53 75 05. ватсап дори ака? ватсап ҳам дора. марҳамат занг занед ва ҳатман аз номи канали мо салом фиристед.